ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотча дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор аз киҷо хона, замин, квартира аз киҷо рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон. Бисёртар хонаҳо аз Душанбе имрӯза видео дад. Аз хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсунзода, яъне ки Регар, ноҳияи Ҳамадонӣ, шаҳри Бухта, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, дӯстони азиз, аз тарафҳои шаҳри Кӯлобдам ҳаст, ноҳияи Рӯдакидам ҳаст, тарафҳои ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, тарафҳои ноҳияи Ёгон ва дигар тарафҳо ки нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Аз тарафҳои Восиям ҳастанд. Нархҳои арзон фақат дастрас баҳри шумо срочна. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 112 сомонӣ аст. Кадоме ки мисол хона, замин, квартира барои фурӯшӣ, барои реклама кардан дорад, дар рақамҳои WhatsApp рӯй кунем, мо реклама мекунем. Хоҳиш ки лайкҳоро занем ва мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. марҳамат. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка Акаи Нозима. ин акай уже чанд сола таҷрибаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон мебиёранд. Агар борои шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аям ҷои зистон, аям ҷои истиқомату худашон омада мегиранд. дӯстони азиз, боро тақсим мешаванд тарафҳои Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар, Калхозобод, Хурусангир, обшим тарафҳои мисол шаҳри нави нами Холчи, Кӯлобу, Московский, Регар, шаҳри нави тарафҳо, Файзобод, ҳамин тарафҳо мақсад ки борора меоранд. Агар ягон ноҳия, ягон шаҳре ки шумо зист кунед, агар ман номбар накарда бошам, бо шумо занг зада аямин рақамҳо пурсед ки куҷо бо доставка мекунанд. обшин пашти ҳамин қариб ҳамае ки ҳамин ноҳияи Тоҷикистон қариб ки мекунанд. тарафҳои хатлон ба ҳама дӯстони азиз ва айдига компаниҳо ягон сомонӣ бо камтар, ягон рубл арзонтар бора қабул мекунанд. метавонед ки шумо айноми канали мо гап занед. ҳар чорош кор мекунад. марҳамат. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Аминиён. дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор, деҳаи Аминиён. дӯстони азиз, 5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ аст, ки хона бо гӯшти пухта. 5 сотиқ замин, 3 дар хона. дӯстони азиз, қатъи ошхонаву баня ва подвалшам ҳастанд. дӯстони азиз, банияша хеле махсус дароз часпондагӣ аст, баъзе корош кардагӣ аст, баъзе корош нокарда. дӯстони азиз, мақсад шкатору монтажу яхе корош мондагӣ аст. бисёр чӯша хеле кардагӣ астам. ва баъди лихтон мекунем. дӯстони азиз, якташ қариб ки тайёр аст, қатъи банияш. хоб гирди хона дӯстони азиз маҳкам аст. якчанд ҳам дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад. дӯстони азиз, обсечам аст ва подвал дорад. як хонаш ина қариб ки 95% тайёр, фақат ранг бош мондагӣ, дигар корош кардагӣ, дар тирезаҳо часпондагӣ. хаиҷа суратҳои кӯнаҳошам ҳаста, қатъи навош араваз шуда. дӯстони азиз, иш видео, иш суратҳо бо диққат тамошо кунем. нархи хона 200 000 сомонӣ аст. боз муомилаи хуб дорад. ҳар рақамошо кор мекунад, ҳар рақамошонда WhatsApp дорад. 200 000 сомонӣ муомила дорад. марҳамат, срочно занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар маҳаллаи Гулбута Д, ноҳияи Фирдавсӣ. дӯстони азиз, заминашон 17 сотиқ замин аст, ки қариб ки 2 сотиқ мешавад. 4 дар хона кардагӣ аст. якта подвали 10 баста дӯстони азиз дорад. боз калидор, ошхона, баня, кухни ва об васитати доимӣ мегӯяд ай шаҳрӣ ҳаст. обсети доимӣ дорад. дӯстони азиз, ремонти замонавӣ. дӯстони азиз, хона мегӯяд дар поёни корвон, кӯчаи Гравзод. дӯстони азраи калон мегӯяд, ҳамагӣ 200 метр мегӯяд дарун. хона мегӯяд муомилаи хуб дорад. дастрошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 650 000 сомон аст. боз муомила дорад. ҳама чизи дар кори дар наздикиш ҳаст. чизе ки хоҳем 650 000 сомон муомила савдо дорад. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои дастӣ, дуввумаш рақамҳои WhatsApp. шахсоне ки мехаринанд, марҳамат карда занг занед, маълумоти пурра ва ғаниша аз ҳамин рақамҳо гиред. срочное омада бинем мегӯяд савдо дорад. марҳамат, занг занем. ва одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот хон ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 865 12 сурат маълумот чода ки мо реклама мекунем. лайк аз ин навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони дар ноҳияи Фирдавсӣ, пеши корвон, роҳи нав, пеши мактаб. дӯстони мағозаҳоамаш дар
назар аз раи калон мегӯяд 300 метр мега дарун. Духонага квартира ҳастае ки дар якум ошина қарор дорад 45 квадрати метр. Навадан доми чор ошуна чанд ошина намедонам наш аниқада мегирем. Духонага дар якум ошина 45 квадрати метр. Боб свей таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дӯстони азиз ҳастае. Квартира мегӯяд ҷойи хуб да мегӯяд қарор дорад дӯстони. Ремонти хуб бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Хоб пеши корбон, роҳи нав дӯстони пеши мактаб, мағоза ва ҳама дигар чизои лозимӣ. Квартира мега дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 450,000 сомонӣ. дӯстони азиз, агар шумо ки мехарен занг занем бо мақсад ки суратҳои беруну дурунша бо шумода роӣ кунанд, бо диққат тамошо кунем ва рафта бинем. Ва хоҳиш мекунем ки лайкотона занен ва навори моро дар рафиқото силкаи навора падидсаш кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстони азиз, дар Дегбоғ гуфтага ҳастае, кӯчаи як жебаи. Дӯстони азиз, хай мо чанд тонистем хондем, дигарша хитон бо пурсида гирен. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае дӯстони азиз, ки бо кухнию, ҳаммому ва ремонтҳои замонавӣ. Яъне ки хона хай навсох дӯстони азиз, бо хай ҷош ки нахостем ба дили хитон рангу бор мекунем. Хона мега дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 295,000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад. Ноҳияи ҳамадонӣ дӯстони азиз қарор доштае. Рақаму мегафони соҳиби шумондагӣ ҳастае. Шахсоне ки мехарем марама занг занем, маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. ва одамое ки навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошем, хоҳем хонаи ҳавлигӣ, хоҳем мисол квартираи маъқуле наёфта бошем, дар комментариё нависед ки аз куҷо ба шумо дар кураса хона, мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда барои шумо видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. дӯстони азиз, 3.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки хонааш бе ремонт дӯстони азиз, ду дар хона ва 3.5 сотиқ замин. қобгирди хона дӯстони азиз маҳкам ҳастае, дар куҷои мақсад Фирдавсӣ, Гулбута ҳастае, бо худтон ҳамаша аниқ карда аз номерошо гирем, барои ки маълумотош хела камӣ бадаем. Сирошна фурӯшад то ка суми хола умуман алиш намешавад. Нархи ҳамин ҳавлӣ 285,000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. 285 та савдо дорад. Оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, рақамҳо шумондагӣ аст, рақамҳои дастишон маромад занг занед. Мо чанде ки тонистем ба шумо маълумот расондем, боқӣ буда маълумотша хитон занг зада аз рақамҳо пӯёмда гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Румӣ. Дӯстони азиз, кадом маҳалла, кадом деҳаша нагуфтем, хитон бо аниқ карда мегирем. Дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Румӣ. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки бо ҳоҷатхонаву баняу кухнию гидаш маҳкам, дарахтҳои мевадиҳанда, хай заминаш кушод. 8 сотиқ замин ду дар хона ҳастае дӯстон, бо қати ошхона баня дигар чошкати хайра бо дидесем, бо гиҷош ки агар хостем бо занг занем пурсем. Нархи хона 299,000 сомон ҳастае, бо муомила савдо дорад. оиди хона ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам, дар рақамҳои пӯёмдашон дӯстони азиз занг занед, маълумоти пурраша фаҳмода мекунанд. ва дӯстон азиз, барои мо муҳим астае шахсоне ки ҳамхали ҳавлиҳои фурӯшӣ дорен, хонаи фурӯшӣ, квартира, мошин, ягон техника, ягон чиз, шумо сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp мо рӯй кунед, мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram ва Facebook реклама мекунем. рақамҳои мо 885 12 20 20, WhatsApp, имо, Telegram дар рақамҳои на боло буда. Марамад чизе ҳастае фурӯшӣ рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, сирошна фурӯшӣ. дӯстон аз квартира қарор дорад дар рӯпарӯи Тоҷик Стандарт. дӯстони азиз, бо хай дигарша маълумотша мегирем. хоб, духонага квартира ҳастае ки дар 8-ум ошина қарор дорад 45 квадрати метрае. дӯстон аз бо об суи таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хона бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, срочная. хоб, нархи квартира 420,000 сомонӣ ҳастае, боз муомила савдо дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ барои аниқта кардан дар рақамҳои пӯёмда ҳастае, рақамҳои билайни соҳибшон маромад карда занг занед, маълумотша гирем. Квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш, то қа суми холӣ ҳастае, вариантҳои алишӣ нагуфтиам. ягон савол tomosha маромад занг занед ва дасткитона фаромӯш накунед, лайкора албатта занед. мегзарем ба 8-ум хонаи фурӯшӣ. Хонаи ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки сирошна фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа,
дар совхози Файзали дуюм адлен дуюм совхоз да 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки ремонтош ремонтои беҳтарин дӯстони азиз 14 хона аз бозори нихӣ мегӯяд то хонара мегӯяд дӯстони азиз тақрибан мегӯяд 6 километрае хоб садик мактаб ҳамачи мегӯяд дар пеши хона ҳастаем ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд сартификат ремонт модора хона кушод якчанд дарахтон ошхона банякур ва дигар чиҳои лозимӣ дар хона хай фастонак нормалия нарша мега 400 000 сомон мегем бо савдо мегад мекунем ин рақамошон мондагӣ дӯстони азиз нархи ҳами хона ҳамагӣ 400 000 сомон аст савдо доштаем ай касе ки маъқул аст касе ки мисол мехоҳад ҳами хонара харидан метавонем ки рақамошон муроҷиат бо метавонам ки видеои навша ба шумо рӯй кунад марама мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ тарафи 64 микрорайон аз роҳи калон мегӯяд 100 метр мегӯяд дурун дӯстони азиз духонагаи квартира аст ки дар сеюм мушона қарор дорад 41 квадрати метр об ва свет мегӯяд 24 соат ҳаст хоб ду мактаб садик бозор ҳамаш мегӯяд наздик дӯстони азиз хоб оиди квартира дӯстони азиз бо агар ягон маълумот хоҳед марама шумо занг занед доми 4 ошона буда дар сеюмаш қарор дорад 41 квадрати метр ремонтои беҳтарин нархи квартира 440 000 сомонӣ боз муомила дорад ягон саволтон бошад ягон маълумоти аниқ хоҳед агар фаҳмида оиди ҳамин хона марама дар рақами поёнда занг занед мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон хонаи коробка срочна хона қарор дорад дар ноҳияи Фархор деҳаи Уртабыз назди молбозор дӯстони азиз 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хонаҳош дӯстони азиз коробка аст қатъи калидор бошад дӯстони азиз ва мактаб бозор духтурхона ва заводи кирпич завод дӯстони азиз ва дигар чиҳо дар наздикиш ҳаст нархи хона 60 000 сомонӣ аст бо савдо муомила дорад ай ҳамин нархи мондагишон мегӯяд срочна мегӯяд сунаркора бо ай 60 мегӯяд муомила мекунем ин фархоне ки Фархор хона мекуфтем хай коробка аст далши бор аз худ дорад кадом дор мехарӣ на маълумот када занг занем маълумотша гирем мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочнаи қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода Регар рӯ парои ганҷи Сино ами хел наистиян дӯстони азиз дигар маълумот чахтон мегирем 4 микрорайон духонагаи квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад дӯстони азиз 50 квадрати метр боб свет таъмир аз ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ремонтҳои замонави дӯстони азиз кухни гарнитур термис бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд метием дастроошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо дорад ҳамин квартира ки мо реклама кардем сеуси бо мақсад ки муомила савдо дорад оиди квартира дӯстони азиз шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ марҳамат шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода метавонам ва арзона мекунанд не ки то қасуми холия алиш вариян намешавад марҳамат фақат харидоро занг занед хоҳиш ки лайк кардем навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Сумбулаи ноҳияи Ҳисор дӯстони азиз шаҳри Ҳисор дар деҳаи Сумбулаи ноҳияи Ҳисор 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки хона бо гӯшти пухта 4 дар хона қатъи кухни ҳамомш дар дурун дӯстони ҳамомшам дурун давда ва кухнишам дурун да хона гирдаш маҳкам хай хона коробка аст рангу бору ҳам хай корош кундаги аст нархи хона 190 000 сомонӣ аст бо муомила дорад 190 муомила дорад ягон савол доред ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёнда занг занед мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ посёлка Ленинград дӯстони азиз дачаҳои Сароб хай бо дигар маълумот ча мепурсем дӯстони азиз 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки ошхонаву баняву кухнишам ҳаст 6 сотиқ замин 14 хона дар тарафи Рудакӣ Ленинград тарафи Сароб таги аст дачаи хона мисли дача дӯстони обшим хай фарқаш чи мехарен обсоичам ҳаст нархаш ҳамагӣ 360 000 сомонӣ аст бо муомила савдо дорад бисёри баъд дӯстони аз хай оиди хона маълумот додагӣ нестанд соҳибшон шахсоне ки мехарен рақамошон мондагӣ аст марҳамат занг хона хай ба фикма ранги дачаи савримине марҳамат дигар маълумоти аниқ ва чи аз рақамҳои поёнда мегзарем ба 14 ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар 20-умин ҷамоати Якату дӯстони азиз 22
ҷомати якатут ҳамин хел навистиянд. хуб 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона дӯстон аз кардагӣ ҳастае. Нархаш ҳамагӣ 270 000 сомонӣ ҳастае. боз муомила доштае. срочно мегӯяд фурӯшие. дӯстони азиз, агар маълумоту иловагӣ хоҳед, саволу иловагӣ боша оиди ҳамин хона ва фамилия дар рақамҳои поёмда занг занед. ва бозам мегӯем шахсоне ки хеле хонаҳои фурӯш дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо компания хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болода 20 реклама мекунем. хоҳиш ки лайкотона занед. дар ҳамин навор ҳамин қадр мо хона ҷамъ кардем, пешкаш кардем. Ин буд навори имзои мо. То видеои ҳада худои нигҳбонтон.